салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо Овраин 9 километр. бародаро, шахсоне ки мехоҳанд ки дар YouTube блогер шаванд ва сум кор кунанд, YouTube ҳозир суми хушрӯ додааст. Моша $100 $300 кор мекунед. барои ин чӣ канда кор? рақамҳои рӯи экран занг бизанед. мо каналҳои фурӯшӣ дорем. ҳозир каналҳоро аксия кардагем. канали лора ҳозир ма шумо да мегум, бо диққат гӯш кунед. Лайка биҷиқед ва гӯш кунед чӣ мегум. канали 5000 подписчик, монетизасияш гирон, нархиш 28000. канали 1900 подписчик, монетизасияш гирон, нархиш 18000. канали 21000 подписчик, монетизасияш гирон, нархиш 30000. каналҳои бе монетизация. канал дорум 2900 подписчика, нархиш 12000. канал дорум 1000 болояй 1100 1200, нархиш 8000. як канали дига дорум, беҳтарин канал, 1500 подписчик дора, 2200 соати дига дора, нархиш 10000. агар шумо да ҳамхели каналҳо маъқул боша, бас рақамҳои рӯи экран занг бизанед, мо бо шумо дар хати алоқа мебурем ва муомила мекунем ва канала бихарем. шахсоне ки мехоҳанд ки монтаж, баннер, суратош яму чизо на каналотона хушрӯ кардан, ҳамхели чизо ҳам дар кор боша, хизмат мерасонем. шахсоне ки каналотон монетизация равон карден, шаги диюмтон админ шидай, шаги диюми шуморо рост мекунем. кадомида AdSense дар кора, AdSense ҳам дорем. ишқилиб дар ҳама кори услуги ҳами YouTube ёрдам мекунем, ҳама услугоро дорем. монетизация, бе монетизация, админ шидаги, маҳкам шидаги, ҳама кора мекунем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. лайка биҷиқед ва ман бо шумо будам Овраин 9 километр.